Салому алейкум. Мавзӯи дигари мо ин асбобҳои калоннишондиҳанда, яъне ки микроскоп мебошад. Микроскоп ва дигар асбобҳое ки барои калон нишон додани ҷисмҳо истифода мебарем. Яке аз асбобҳои калоннишондиҳанда ин микроскоп мебошад. Барои дарки равандҳои ҳаётгузаронӣ растениҳо мо бояд сохтори дохилии узвҳоро омӯзем, ки онро бо истифода аз асбобҳои калоннишонда анҷом дода мешавад. Ҳуҷайраҳо ҷузъҳои хурдтарини растениҳо мебошанд. Масалан, мағзи мева, помидор, тарбуз, себ аз катакчаҳо яъне ковакиҳои хурд иборат аст, ки онро ҳуҷайраҳо меноманд. Барои дидани дақиқи ин ҳуҷайраҳо мо ба асбобҳои калоннишонда ниёз дорем. Пурбин асбоби оддитарини калоннишонда буда, ҷисми асосии он яъне шишаи пурбин ду тарафаш барҷаста аст, ки дар чамбарак яъне ки дастача устувор шудааст ва ашёро аз 2 то 25 маротиба калон нишон медиҳад. Онро ба ашёи таҳқиқшаванда чунон наздик меорад, ки акс калонтарин ва равшантарин намоён мешавад. Микроскоп бошад асбоби пурбиншаклест, ки акси ашёро садҳо ва асорҳо маротиба нишон медиҳад. Яъне мо асосан ду намуди асбобҳои калоннишонда дорем, яъне ин пурбин ва микроскоп мебошад. Пурбин оддитар аст, яъне пурбин ин шишачаи линза дорад ва дастакча дорад. Дар инҷо расмаш ҳаст. Инҷо ин расми пурбин мебошад. Ва боз асбоби дигари мо микроскоп мебошад. Микроскоп ин қисмати мо микроскоп мебошад. Мегузарем ба давоми мавзӯъ. Кашф ва такмили аввалин микроскоп дар асри 17 сурат гирифтааст. Роберт Гук, яъне олими англис дар соли 1665 аввалин шуда дар зери микроскоп ихтироъ кардааш буридаи тунуки пӯстро яъне пӯкро мушоҳида кард ва дид, ки он аз катакчаҳои хурди ба ҳуҷрачаҳо яъне орухона монанд иборат аст ва маҳз ӯ ин катакчаҳоро ҳуҷайра яъне ба забони англисӣ сел, яъне ба забони юнонӣ селула яъне номид, ки ин ибтидои илми ситология гардид. Ситология илм дар бораи ҳуҷайра мебошад. Антон ван Левенгук, олими ҳолландӣ, яъне баъд аз чанд сол баъд аз Роберт Гук, яъне тақрибан соли 1674-75 яъне микроскопе ихтироъ кард, ки 270 маротиба яъне ашёҳо ё ки предметро калон нишон дода метавонист. Дар баъзе адабиётҳои дигар оварда шудааст, ки микроскопи аввалинро соли 1609 Галилео кашф кардааст ва дар баъзе адабиётҳои дигар соли 1590 олимон яъне бародарон Янсенҳо ихтироъ кардааст микроскопи аввалинро. Яъне микроскопи аввалин ихтироъ кардаи ки Галилео ин мебошад. Яъне оддитар буд. Он асосан аз окуляр ва объектив иборат буд ва тубус ва яъне ҷое ки он яъне крепитель дошт. Яъне баъд аз он Роберт Гук, ки ҳамин чизро дошт, вале он боз як чизе дошт, ки ба он равшанӣ нишон медод. Ин яъне лампа буд, ки лампаи керосинӣ бо он яъне рӯшноӣ медод, ки яъне барои хубтар дидани яъне асбобҳо яъне предметҳо буд. Ин ҳам яъне микроскопи ихтироъ кардаи Антон ван Левенгук соли 1674. Қувваи калонкунандаи микроскопҳо.
пурбини дастӣ аз 2 то 25 маротиба калон нишон медиҳад. Микроскопи мактабӣ то 200 маротиба, микроскопи биологӣ ё ин ки равшанӣ то 1300 маротиба нишон медиҳад. Микроскопи электронӣ ихтироъ дар соли примерно бигем тақрибан 30 асри 20 даҳҳо ҳатто ҳазорҳо маротиба микроскопҳо даҳҳо ва садҳо ҳазор маротиба калон нишон дода метавонист. Ин ҳам гуфтем ки пурбин аст, ин ҳам яъне микроскоп. яъне қисмҳои микроскоп асосан аз се қисм иборат аст. қисми аввал қисми яъне оптикӣ, яъне ки қисми асосии микроскоп буда яъне ашёро калон нишон медиҳад. ва қисмҳои механикӣ ин дуюм қисм мебошад. қисмҳои механикӣ асосан барои нигоҳ доштани қисмҳои оптикӣ ва равшандиҳанда мебошад ва яке аз вазифаҳои дигар барои боло поён кардан, яъне наздику дур кардани предмет мебошад. қисми сеюм ин рӯшноидиҳанда. Мегузарам ба қисми аввал. Қисми аввал иборат аз ду чиз, яъне окуляр, ин қисматро окуляр меноманд, яъне дар инҷо окуляр аст. Объектив, ин қисматро объектив меноманд. Ин қисмат объектив мебошад. қисми дигар ин тубус, яъне ин қисмате ки аст, инро тубус меноманд, ки яъне окулярро ба объектив пайваст мекунад. мисли ашёгузор, ин қисмат яъне мисли ашёгузор мебошад, ки дар он қисмат мо яъне шишачае ки дар он як қисмати яъне ҷузъи ашёи мо вуҷуд дорад, онро мегузорем. ва сақонакҳо, ин оҳанакҳо яъне барои қапидани ашёҳо мебошад, ки онҳо яъне наҷунбанд. яъне винтҳои танзимкунанда, макровинт ва микровинт. Дар ин қисмат дар инҷо винтҳо мавҷуд аст, ки ҳангоми тоб додан ашё дур ё ки наздик мешаванд. ва поя, ин қисматаш поя мебошад, ки яъне қисмҳои оптикиро нигоҳ медорад. қисмҳои рӯшноидиҳанда дар инҷо ойнача ҳаст. Ойнача яъне рӯшноӣ медиҳад, ки то ки ашёро мо дида тавонем. Тайёр кардани препарат. Мо барои дидани ашё бояд асосан усули тайёр кардани онро бояд донем. Препарат буридаи тунуки як узви растанӣ мебошад, ки бо тартиби зерин тайёр карда мешавад. Аввал бо теғи тез порчаи тунукро бурида, сипас ба лавҳачаи шишагӣ як қатра об чаконда мешавад ва порчаи бурида ба дохили об гузошта мешавад. Баъд болояш бо шишачаи рӯйпӯши нафис пӯшонда мешавад ва дар охир оби зиёдатӣ бо обчинаки резинӣ ҷабида мешавад. Обчинак яъне ки пипетка ҷабида мешавад. Аввал онро мо бояд тунук бубурем, чун барои дидани препарат, яъне ки бигем ки ҷисми худ бояд рӯшноӣ аз он гузарад. Бояд тунук бошад, ки рӯшноӣ бояд гузарад, вагарна мо ашёи худро дар микроскоп дида наметавонем. Қисмати дигар қоидаҳои мушоҳида бо микроскоп. Барои дуруст ва бехатар кор кардан риояи ин қоидаҳо ҳатмист. ҷойгирии кунии пояи микроскоп ба тарафи худ нигаронида аз канори миз 5-10 сантиметр дур мегузорем. Равшанкунонӣ бо ёрии оинаи рӯшноӣ ба сӯи сурохи мизчаи ашёгузор равон кунед. Гузоштани препаратро гузошта бо ду сиқонак маҳкам кунед. Танзими объектив тубусро бо ёрии вин микровин ба поён оҳиста ҳаракат диҳед, то объектив
1-2 миллиметр ба препарат наздик шавад. Мушоҳида ба окуляр нигоҳ карда тубусро оҳиста боло бардоред, то акс равшан шавад. Яъне вақте ки мо ба окуляр яъне назар мекунем, нигоҳ мекунем, микроинро тоб медиҳем, то ин ки мизи кори ба боло оҳиста оҳиста ба боло омадан гирад, то хушро яъне ин ки равшан нишон додани акси худ мо бояд онро тоб додан гирем. Нигоҳдорӣ баъд аз мушоҳидаи микроскоп бояд тоза карда ва дар ғилофакаш футилияр гузошта шавад. Яъне ин микроскоп тайёр кардани микропаррат барои мушоҳида сохтори умумии ҳуҷайраи растенӣ. Тайёр кардани микропаррат пардаи пиёз чунин амал карда мешавад. Мо асосан аз барномаи синфи 5 ки дар он ҷо мушоҳидаи пӯсти пиёз мебошад, аз он ҷо истифода бурдем. Аввал пӯсти тунуки пиёзро дур карда, яъне пӯсти хушки пиёзро дур карда мешавад ва сипас бо теғ пардаи тунук ва шаффофи мағзи сафеди пиёз ҷудо карда мешавад. Баъд бар рӯи лавҳачаи шишагӣ 1-2 қатра оби соф чаконида шуда, пардаи пиёз ба он гузошта мешавад. Парда бо нуги сӯзан об ҳамвор карда мешавад. Барои равшантар ва дидани намунаи баъзе ҷузъҳо бо 1 қатра об маҳлули йод ҳамроҳ карда мешавад. Вале мон ин таҷрибаро дар видеои алоҳида мекунем, ки чӣ хел тайёр кунем ва ин ки чӣ хел назар кунем дар пӯсти пиёз. Инро мо алоҳида видео мекунем. Яъне дар ин ҷо дар расм нишон дода шудааст. Яъне инҷода аввал обро мечаконем, яъне ҷузъи яъне пӯсти шаффофи пиёзро мегирем ва дар он мегузорем ва аз болоаш бо шишачаи рӯи пӯш мепӯшонем ва дар микроскоп мо ин чизро мебинем, ки аз катакчаҳо иборат аст. Яъне дар ин қисмат ядро мебошад, ин қисмат ситоплазма мебошад, ин қисмат яъне девораи ҳуҷайра ё ин ки бигем мембранаи ҳуҷайра ва ин қисмат яъне қисми байни ҳуҷайраӣ мебошад. Ва дар ин ҷо расмҳои якчанд ҷузъи растенӣ оварда шудааст, ки вобаста ба чӣ аст, доштани кадом пластидҳо. Агар пластидҳо яъне хромопласт бошад, дар ин ҷо ба ин шакл яъне сурх нишон дода шудааст. Агар хлоропласт бошад, сабз аст. Агар ки лейкопласт бошад, асосан беранг мебошад. Ин буд қисми яъне дарси дуюми биология дар бораи асбобҳои калон нишондиҳанда.